السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان عزیز، خداوند همیشه سربلند و خانه آباد باشه. دوستان عزیز، یک برادر ما خیلی ما چیز برادر است. سلام علیکم، الحمدلله. ما ایو با حتی بار میگیریم در برای مثلا برای سودا کردن اسلامی آنها. حاضر الحمدلله به همو پراستیک میر улица شیفکیناس دом 47 оли видео را کردگی میمونم عراقی رولик тамошо кинед. ҷои сарпасткини гулкардагияй нириш пас кардан 100 рубл сарафросто балезла мақсади ба ҳамун мошина нол гирифтан 100 рубл сарпас кардан 200 рубл. ин хела мақсад суми камай барои ҳозираи мо. кадме ки намозхона мере дастег мери ки дар территория зиндагӣ мекунед, метавонед ба ҳамаи рақаме ки дар экран мегӯянд занг бизанед ва мақсад ҳамсӯҳбати ака ҳасанҷон ном дора адресора мегӯед. иншоалло дар хизмат аст. ин ролик тамимон хони тамошо кунед. чхел мераи чхел медора мақсад ҳамаша кори табуд алҳамдулилла ки ама ҳамаша фаҳмонда монд. ҷеҳа дастори шумо иншоалло дар хизмат аст. салому алайкум ва раҳматуллоҳи таъоло ва баракатуҳ. дӯстони азиз, ин аст ин мачити проспект мир мешавад. ин рӯпаруш церкви рисой хай роҳ гум зада гуфтед гапо. дар ин кӯча рост меоед дӯстони азиз. ин хел рост дар ҳамин подвал. дар ин подвал акао дар ҳамин доми 8 этажай 12 этажай дар ин хелио рост бурам. ҳол ҳама ин рафт паша камера менум. ин тана забор ҳамин хелио на сарпас хона шиш мондаги аз накш. ин ҳамин доми калона ки диде ку ин ҳамин дом шералҷон гузаре. ин ҳамин рост ки омаде нигоҳ кунед. ҳама ҳамин знак накш мондаги ай. ин ҳамин знаки ҳамин акама. ҳама адресоша нигоҳ кунед. аксия чой кофе. ин хеле забора ки дар шурак медроед. бисмилла. ин рост ҷой хотомото ремонт часи короче ин ҷой сарпаскини ҳама чиз дар. ин бисмиллаҳи раҳмонир раҳим. ин ҷа печат. ин ҷой акам. ин та рост медроед. ин усталошу мондаги сарпаскини хоса ҳама тарафа қоидави шери худо. ба он хотир биёина чой кофе ҳама тарафа мақсад одамози телевизор мондаги сева хурду хӯрок ҷои хоб бепул. ина сарак та иҷа мешува. ина ин тараф бо зал аждани ана ҷой сарпаскхона бинед нигоҳ кунед. хон азиз, барои дастгирӣ кардани ҳамин бародаре ки дар ҳамин ака ҳасанҷон ҷои ака ҳасанҷон дора ҷои ака ҳасанҷон биёи нигоҳ кунед. зал аждани ҷои оинаҳои хуб ҳама качеташ хуб мақсад тарзи истифодабарии ҳамин корхона беҳад ба дараҷаи аъло. ина барои инаи бо шампун дошта иҷа миноксидил хулоса ҳама якса дошта метавонем бо ҳамиҷа бигиред. баъд кадме ки сарша пас мекунад 200 рубл дигар қимат нест. кадме просто чиста барои ин ҳамин сарпаскунӣ чиста ҳамин просто нол агар анги нестари нол листиш кунӣ ин хеле просто хушрухта 100 рубл даро мегиред. бачаҳои хеш риш пас карданаш 100 рубл. проспект мир миёй хилинг мехӯрӣ инҷа медояд колачой яриш пиштасоз мекунӣ ноина чойш бесплат шакар чойш бесплат нафта. ба он хотир дастгирӣ кунед. ба ҳамин адресҳои дар экран мемонад. ина бо 5 бор пас мекарад як бориш бепул омади намоз ҳамин адресҳоро хони дар экран ки рақам менависам рақами ака ҳасанҷона бидроед нависе иншоалло ҳачи зам бизане ҳамсӯҳбате мери адресҳоро диде хел монда иншоалло дар кеша ки масир айдини кор ина бо кор ҳар якамиса дар экран иншоалло мемонам نبیدید باشونه و هم خاطر بیایی برادر عزیز هر طرف که ویدید باشونه در روی همون اکرم راست باشنه و رفتانشو خدا نگهدار که بیایی در خدمت شما. سلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته.